хабарҳои криминалиро аз ошкорсозии ду ҳолати нашаҷалобӣ оғоз менамоем. Кормандони шӯъбаи мубориза зидди гардиши ғайриқонунии маводи мухаддири раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд дар натиҷаи амалиёти бобарори оперативӣ 23 килою 42 грамм воситаи нашадори намуди бангдонаро аз муомилот боз доштанд. дар ин ҷиноят Оятулло Азиззода, сокини шаҳри Конибодом, гумонбар аст, ки дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд кӯшиши нашаҷалобӣ карда ба дасти милитсия афтод. ҳамчунин милитсияи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар натиҷаи коркардҳои оперативӣ аз сокини 49-солаи шаҳри Ваҳдат 5 килою 337 грамм воситаи нашадор мусодира намуд, ки 1 килою 940 граммашро мухаддароти намуди афён ва боқимонда 3 килою 397 грамми он ҳашиш мебошад. ҷиноятҳои ошкор гардида қадами устувору муқовиматкунандаи милитсияи Суғд бари пешгирӣ аз нашаҷалобӣ ва ҳифзи саломатии аҳолӣ мебошад. дар шаҳри Гулистон милитсия ҷасади марди 57-соларо бо аломатҳои марги маҷбурӣ дар дохили посбонхонаи оромгоҳи марказии шаҳри мазкур воқеъ дар кӯчаи Рӯдаки дарёфт ва бо изи гарм шахсияти содиркунандаи ҷинояти мағзан вазнинро муайян намуд. Одамкушӣ дар пайи Муноқиша ва дар ҳолати мастӣ содир шуда гумонбаршаванда пешсуҷда мебошад. милитсияи шаҳри Гулистон аз ба қайдгирӣ ва ошкорсозии ҷинояти мағзан вазнин одамкушӣ хабар медиҳад. баъди пайдо намудани ҷасади Абдусамад Тураққулови 57-сола посбони қабристони марказии шаҳри Гулистон дар дохили ҳуҷраи посбонхона бо аломати марги маҷбурӣ ошкорсозии гиреҳи ҷинояти ноаён дер давом накард. ҳарчанд гумонбаршуда Муҳиддинов Рустам Бафоевич соли таваллудаш 1960 зода ва истиқоматкунандаи ҷамоати шаҳраки Навгарзани шаҳри Гулистон ба пуррагӣ изи ҷиноятро нест карданӣ шудааст, аммо осори дар бадани ҷасад боқимонда, яъне изи захми корт дар қисмати гардан ва қафаси сина аз кирдори ба ҷомеа хавфнок гувоҳӣ медод, ки дар рафти ҳаракатҳои тафтишотиву оперативӣ тасдиқ ёфт. тавре аз рӯи нишондодҳои Рустам Муҳиддинов бармеояд, ҷиноят дар ҳолати мастӣ содир шуда аз таъсири машрубот пеш аз ҳодиса миёни ҳарду муноқишаи лафзӣ сурат гирифтааст. ساعتهای الان گذشتگی بود قریب 10 بود اومد چقم است من اول عرقم ماندگی بود اونجا پرسید من نگفتم چی پرسید؟ عرقه جانده گفتم نوشتگی باشه یا راه اونجا بر نوشتنگر بعد اقارت کرد منه برای چی اقارت کرد شما را؟ توش من نگفتم عرق ندادم гумонбаршуда аз олоти корд истифода бурда посбони оромгоҳро, ки ба ҳам шинос ва дӯстӣ доштанд, 3 маротиба ба гардан ва қафаси синааш мезанад, ки ба ҳалокат мерасад. дар идома либоси ҷабрдида ва дигар ашёҳои хунолудро аз ҷои ҳодиса берун оварда мепартояд. вобаста ба шахсияти гумонбаршуда Рустам Муҳиддинов гуфтан ҷоиз аст, ки гузаштаи доғдоркунандаи ҷиноятӣ дошта, солҳои гуногун барои содир намудани ҷиноятҳои ғоратгарӣ ва қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ суд шудааст, ки бо предмети ба сифати силоҳ истифодашаванда, яъне корд, содир шудаанд. тафтишоти ҳодисаи одамкуширо бо оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ тибқи талаботи моддаи 104 кодекси ҷиноятӣ мақомоти прокуратураи шаҳри Гулистон пеш мебарад ва нисбати гумонбаршуда Рустам Муҳиддинов чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст.